дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи кӯлоб бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ мусобиқаҳои гуногуни варзишии суннатӣ, махсусан гӯштини миллӣ баргузор гардида истодааст. Ин навбат дар деҳоти Тосқалаи ҷамоати деҳоти Миралӣ Маҳмадалиеви ноҳияи Восеъ бо ибтикори соҳибкорони маҳаллӣ мусобиқаи гӯштини миллии тоҷикӣ баргузор гардид. Дар ин мусобиқа беҳтарин варзишгарони ҷумҳурӣ ширкат варзида, барои ба даст овардани тӯҳфаҳои пулливу молӣ ва шоҳҷоиза бо ҳам нерӯозмоӣ карданд. Ёдрас мешавем, ки дар ин мусобиқа шумораи зиёди ҳаводорони гӯштингирӣ аз гӯшаву канори мамлакат ба ҳам омада ба паҳлавонони худ мухлисӣ карданд. Дар ин рӯз дар баробари писарон як зумра духтарон низ ба майдон омада бо маҳорату малакаи баланди варзишӣ ба пирӯзиҳо мушарраф гардиданд. чун анъана нахуст кӯдакону наврасон ва оҳиста оҳиста варзишгарони ҷавону дигар паҳлавонони номдори кишвар вориди майдони гӯштини миллӣ шуданд. Баъди ба даст овардани ҳар як ғолибият, паҳлавонони майдони гӯштингирӣ аз ҷониби кумитаи тадорукот бо тӯҳфаҳои пулливу молӣ сарфароз гардида, барои ба даст овардани шоҳҷоизаи мусобиқот сабқатҳоро идома медоданд. бо хулосаи кумитаи тадорукот барои ба даст овардани шоҳҷоизаи якум автомашинаи сабукрав, Саидчо Раҳматуллоев бо рақиби худ Мирзо Ҷамил Рамазонов гӯштингирӣ карданд. Сабқати ин ду паҳлавон басод ҷолибу хотирмон ҷараён гирифт ва дар ниҳоят ба паҳлавони ноҳияи Восеъ Саидчо Раҳматуллоев муяссар гардид, ки бо як партофти зебои худ ғолибиятро ба даст оварда соҳиби шоҳҷоизаи якум гардад. Калиди автомашинаи сабукравро ба ин паҳлавон дар вазъияти тантанавӣ тақдим намуданд. паҳлавонони номдори кишвар Саидҷалол Саидов ва Дадахон Қурбоналиев барои яке аз шоҳҷоизаҳои дигари чорабинӣ талош варзиданд, ки дар ниҳоят баъди рақобати зиёд қуввоозмоии ин ду варзишгари номдори кишвар дуранг эълон карда шуд. бо назардошти ғолибиятҳои ба дастовардаи ду паҳлавони ҷавони дигари майдони гӯштингирии деҳоти Тосқала, Шарифҷон Назриев ва Саидҷамол Алимардонов барои яке аз шоҳҷоизаҳои дигари мусобиқаи имрӯза талош варзиданд, ки дар ниҳоят рақобати ҳар ду ин паҳлавон низ мусовӣ ҷанбаст гардид. воқеан ҳам гӯштини миллӣ барои мардуми тоҷик яке аз намудҳои рушдёфта ва тараққикардаи варзишҳои суннатӣ ба ҳисоб меравад, ки мардуми кӯҳанбунёд аз азал ба ин намуди варзиш шавқу рағбати беандоза доштанд.